шумо сабр кунед. иҷозат надоданд. ягон ғайёр пайдо нашуд ки аз ҳамон шаҳр ки ҳамина занад, дандонашаш канад, дастошаш канад. тарбия доданд ки дар ҷавоно ки миллат, уммати ислом ғайёр мешавад. пемболи ғайёри шери нарин дар миллати мо ҳаст, дар фарҳанги мо ҳаст. ва як ҷунди дигаре дорад ки номи ӯ ҷундулло, номи ӯ муҷоҳид аст. хунашон ҷӯшид, гирифтанд ҳамин калазард офисера куштанд ва апаси ӯ чанд калазардои дигаре ки ҳимоят мекард ӯрам куштанд. ина меган марди баномӯза, ина меган ғайёри шери нари тоҷик меган. ман хеле бояд инсон бошад ки нагузорем ки дар номуси шумо як кас даст бардорад. барои ҳам ҷавонон ки касе зидди номуси духтарони мо, занону духтарони мо даст мебардорад, ҳиҷобошон мекашад, ҳар як дино номашон нависа гирен. вақташ мебиёд, иншоалло ҷавоб метиҳанд. салому алайкум дӯстон ва ҳамватанон. субҳаналлоҳ, ҳамин видеоро мебинен. як пирхари беномуси даюз маън мекунад заноне ки покиза ҳастанд, маҷбур мекунад ки ҳиҷобошонро кашад. ин пирхар ба ҷое ки миллати тоҷик ба номуси занои миллати тоҷикро ҳимоят кунад, ин билъакс инҳоро таҳдид карда истодааст. сурат мегирам ва бо 3,5 штраф тарсонда истай. ту пирхари мочахар, ту билъакс бояд ин занони ҳамшаҳри худатро ҳимоят кунӣ. хеле чокра истодаи ту. ҳамин кадом шаҳр ба ҳамин чанд бародарои пурсидам надонистанд. ҳамин кадом шаҳри тоҷикистон ба ҳамин воқеъ шуд. дар ҳамин шаҳр як шермарди ғайёри миллати тоҷик набаромад зада дандони ҳамин мочахара шиканад. хакун заноша мо озур медем ки зан ҳастанд. ин мардаш чи охи? ту баномус бояд бошӣ. ту баномус бояд бошӣ ки зада дандони ҳамина нашикастанд, зада дастошо нашикастанд ки ҳамин телефонро мегирад. занои ки ҳимоят надоранд, як маҳрамошо неста, угражат кареста. ягон ғайёр пайдо нашуд ки аз ҳамон шаҳр ки ҳамина занад, дандонашо шиканад, дастошо шиканад. эй мардум, расули акрам иҷозат надоданд ки касе дар номуси шумо расад, дар номуси зан духтарои шумо расад, шумо сабр кунед. иҷозат надоданд. касе дар номус, дар дини ислом, дар шиорҳои дини ислом вақте ки даст мерасад, дар ин ҷо сабр нест. расули акрам сабр надоданд. гуфтанд ки инҷо ин хата, ин хати сурхай, всё дальше занен, мочахаро зада шиканен ё як коре кунен. ё иҷозат нест ки агар зоратон нарасад, иҷозат нест ки дар ин минтақаҳое ки зидди ислом меҷанганд шумо зиндагӣ кунед. ин ҳаром аст. барои ҳамин расули акрам дамо тарбия доданд ки дар ҷавоно ки миллат, уммати ислом ғайёр мешавад. пемболи ғайёри шери нарин дар миллати мо ҳаст, дар фарҳанги мо ҳаст. охир шумо чӣ хеле мегузоред ки зан ва модарони моро ҳиҷобошон мекашанд. барои ҳамин даюз набошед. даюси дин, даюсе ки дар зану модарои худаша ҳимоят карда наметавонад, ин шахсо даюси ҳастанд, дӯзахӣ ҳастанд. барои ҳамин иҷозат нест ки дар ин мусибатҳо сабр кунед. ҳамин адресша намедонед, ҳамин кия ҳамин мочахар занен. бовар кунед, ин вообще красни черте гузарондан. уже дар ин корро бояд сабр накунед. уже тамом сабр накунед. дар камбағали сабр мекунед, дар мусибат сабр кунед. ин билъакс шумо аҷр мегиред дар ин сабротон. лекин дар номус, дар зидди шиори дини ислом вақте ки даст мезанад, ин сабр надорад. ин сабр надорад. худованд аллоҳ ҷунуд дорад. номашон малоика ҳаст, табиат ҳаст. нигоҳ мекунед
چی قدر غضب خداوند هست در تاجیکستان سیل آمده چقدر ضرر آورده است. کمی خداوند اشاره دارد که کمی بیدار شوید. این قانونی که شما برآوردین این ضد الله هست. شما باید ترسین از خدا. هم خیلی جنداش هم میفرستند که خیلی سیل و آبخیزی و دیگر و دیگر. و یک جند دیگر دارد که نام او جندالله، نام او مجاهد است. این مجاهد این جند الله است. اب مرده می شما یک مجاهد پیدا نمیشد که همینجا همین حمایت کنن از زنان ملت تاجیک. همین جندالله مجاهد و کنی شما که یک خودتون نشان دهید تا بکی مجاهد خانشین شما تا بکی مجاهد باید خودش نشان دهد. برای همین مچخرای زنین این هم میگن جندالله میگن. و دیگری که در شهر وحدت حادثه که روی داد یک کمپری 82 ساله زدن، یک نامردان مچخرای دیگر رو برآمدن. یک کمپری که با عذاب راه میگردد، یک کمپری که هیچ قوت ندارد، نخواد دست برداشت در همین کمپر دست برداری. من فکر کردم در همون وحدت یک چهر مردم میبرن و این کار را به دست میگیرن. افسوس تا حاضر هیچ خبر نشوندم که یک کاری کرده باشن. با همه یک جوانی که همین ویدیو رو سیامکه میکرد یک گپی عجیبه گفت ما دعوا داریم که افغانستان حقوق زن را پایمال میکند، نه که در شهر وحدت در تاجیکستان این نامردای کثافت ها دست به نه تنها زن در کمپیری 82 ساله حقوق این کمپیر رو پایمال کرده استدن. در کلی آدم جان نمیگیرد که تو چخیلی همین کمپیری که پیر هست در همین دست میبرداره یا کشالا میکنی. این نمیدونم این واپش حیوان این کار رو نمیکنه. شما از حیوان هم پست انسان هستید. حسبنا الله و نعم الوکیل. من در شما دو سه مثال میبیارم. شهرمردای غیوری ملت تاجیک بودن، در موبیلیزاسیا تاجیکا رو گرفتن بردن، در حدود اوکراین بود. در آنجا مارش میدادن که مردم را به جنگ بفرستند. در همونجا 2 یا 3 تاجیک بود. یک کلازرد نجس در حق الله گپای نابجا گفت. این تاجیکا خونشون جوشید، صبر کردن نتونستند وقتی که گپای قبیح زد. اوجه ناموسشون نگذاشت که در این مصیبت در حق الله که اینو گپای بیزیب زدن صبر کنن. خونشون جوشید، گرفتن همین کلازرد افسر را کشتن و اپس او چند کلازردای دیگری که حمایت میکرد او را کشتن. اینا میگن مرد بناموس، اینا میگن غیور شهری نری تاجیک میگن. من خیلی باید انسان باشد که نگذارین که در ناموس شما یک کس دست بردارد یا در دین شما یک کس ضد دین شما جنگ کند. انا این شهر مردانی ملت تاجیک هستند. سبحان الله. هیچ دکلی آدم جا نمیگیرد که چی طب زنکوی میگوی که حجابت کش بدنات اوریان مون. هیچ عقل نمیداره که تو کدام مچخر هستی که همین دست میبره میگه لباس حجابت کش. این خوش این سبک کروچی نمیدونم. ده تصورات ندارم که زنی هموطن خودت میگه ای لباس کش حجابت کش سینت نشون ده. دکدام عقل میداره، دکدام ناموس میداره. تو واقعا ناموس داری یا نداری؟ بعد یک چیز دیگه هست که همین بعضی هم بلاگرها رو میبینم همین خبر میگوین مصیبت در تاجیکستان، فرهنگ تاجیکستان ادگارک من کردن، حجاب رو من کردن و دیگر و در ایرپورت تاجیکا رو راه نمیتن اینو و غیره و غیره. او من هم شما رو نمیفهمم. هم میگین او از 11 میلیون حوالی تاجیک 10 میلیونش میدوند که همین تاجیکستان مظلوم است، در سرش ظلم میبرند. روسیه
читори гум ҳама вақт зулм мекунад бар сари миллати мо, ҳама медонад, лекин ин ахборо мерасонед барои мардум як ҳалли роҳи кори ҳалл расонед, гӯед мардум чӣ кор кунанд, аз ин мушкилотҳо бароем. ҳеҷ кас намегӯяд, фақат хабаррасонӣ. ман нафаҳмидам ин чизро. як роҳи корро ётед. ҳамин алҳамдулилло ки баъзе шермардони тоҷико ғайрат мекунанд, дар комментарро менависанд ки ҳамин Эмомалӣ президенти Тоҷикистон гунаҳгор ҳаст гуфта. ин дуруст аст, нодуруст аст, ин баҳси дигар аст. Но нигоҳ кунед ки ҳамчун баъзе роҳи ҳалла нишон медиҳанд ки менависанд ки мегӯянд ки ин ҳама проблемо дар президенти Тоҷикистон гуфта. ҳатто ҳамина шумо блогерро гуфта наметонед, ё як роҳи ҳаллам гуфта наметонед. дар интернетро бисёр дидам, радио Озодӣ камтар баҳс мекунад, аз як тараф ду тараф мегирад, саволу ҷавоб мекунад ки роҳи ҳалл куҷост ё ину вай чи. Лекин дигарҳои мебинӣ ҳама мурдагиян, фақат хабаррасонӣ. Басай мо медонем ки мардум чӣ мазлуманд. охир дамо роҳи ҳалла ётем. Барои ҳамин дӯстон, ҳамватанон, ҳама мардуми миллати тоҷик дар интизор аст ки як роҳи ҳал меёбем, як коре мекунем. бояд ҳар як инсон роҳи ҳалро аз пасаш шавад, бояд як коре кунем. ва як бародари дигарам видео кард ки як номардони мочахари дигар гаишнико ҳиҷоби занро гирифтанд. ҳамин гаишнико мочахаро ки ҳастанд, номошон, адресашон нависта гирен. вақташ мебиёд ҷавоб метада ин корошон. алон вақте ки ҷавонони мо камқувват ки ҳастанд, бар духтару занони мо даст бардошта ҳиҷобошон намегиранд. Лекин ҳар якти ҳамина номошо, адресашон нависта гирен. ҳар якти ино ҷавоб метиҳанд. фикр накунанд ки ин корошон беҷавоб мемонад. вақташ мебиёд атҷад мекунад. ҳар якти ҳамино ин рӯз дур мондагӣ не, бародаро, дур мондагӣ не. озодӣ қариб аст. ин худованд намегузорад хел онче ки ин золимо карда истодаанд. худованд дар ҳама чиз қодир ҳаст. мо дида будем ҳар як давлатҳое ки қудрати калон доштанд, дар як шабу рӯз чаппароста шуданд. барои ҳамин ин шумо он ҷавононе ки ҷавонони миллати тоҷик ки камқувват ҳастанд, шумо истифода бурда истодагед. мебинем. барои ҳамин бачаҳо, касе кадом шаҳре ки ҳамин мочахарои номардо даст мебардоранд ба ҳиҷоби миллати тоҷик, дар дини ислом, зидди дини ислом меҷанганд, ҳар як инро номошона гирифта монем. тамоми иззат ба дасти худованд аст. пас иззатро аз худованд ҷӯед. салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.